ассалому алейкум бинандагони гиромӣ, нашри навбатии барномаи иттилоотии вақт аст аз телевизиони Душанбе. манзури шумо дар студия Зарина Абдурахмон. таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. сафари кории президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳри Ваҳдат, ифтитоҳи як қатори иншооти таъиноти гуногун дар ин замина. баргузории иҷлосияи сеюми Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе давлати ҳафтум бо роҳбарии раиси Маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. идомаи корҳои ободониву хӯрамгардонӣ дар пойтахт, ин навбат дар кӯчаву хиёбонҳои ноҳияи Сино. 26 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат бинои нави беморхонаи кӯдаконаи зидди сил дар назди муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси синаро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. 26 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Ваҳдат бинои нави беморхонаи кӯдаконаи зидди сил дар назди муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси синаро мавриди истифода қарор дода бо шароити кору хизматрасонӣ дар он шинос шуданд. Беморхонаи мазкур бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо маблағгузории Бонки Олмонии Рушд бунёд гардид. иншооти нав дар доираи татбиқи сиёсати иҷтимоии давлат бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалии соҳаи тиб сохта шуда, дар он барои табобату муолиҷаи кӯдакони гирифтори бемории сил шароити мусоиду муосир фароҳам оварда шудааст. ба муассисаи мазкур таҷҳизот ва дастгоҳҳои нав ва муосир аз қабили бранхоскоп, таракаскоп, рентгени рақами эснуга ки бори аввал аст ба ин марказ ворид мешавад, ворид гардид ва ҳама ин боис мегардад ки мо сари вақт ташхиси бемории силро гузаронида усулҳои нави табобатро барои пешгирии бемории сил ҷорӣ намоем. корҳои сохтмонӣ дар беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи сил дар назди муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина аз соли 2023 оғоз гардида бо ҷалби зиёда аз 100 мутахассиси маҳаллӣ ва бо маблағи 2,595,274 евро моҳи сентябри соли 2025 пурра ба анҷом расонида шуд. дар рафти корҳои сохтмонӣ мо сохтмончиҳо кӯшиш намудем ки аз маҳсулотҳои ватании худ истифода намуда ва зиёда аз 80 нафар мутахассисони маҳаллӣ ба кор таъмин буданд ва мо тавонистем ки дар як муддати кӯтоҳ чунин як беморхонаи замонавиро бунёд намоем. масоати умумии иншоот 15434 метри мураббаъ буда, масоати бино 1554,8 метри мураббаъро ташкил медиҳад. бо мақсади дар ҳолатҳои зарурӣ таъмин намудани иншоот бо гармӣ ва сарфаи нерӯи барқ, дар боми бинои навбунёд 36 адад геоколлектор обгармкунакҳои офтобӣ насб карда шудааст. илова бар ин дар беморхона 3 адад дегхонаи барқии 60 киловатта амал мекунад ки дар ҳолатҳои нарасидани иқтидори обгармкунакҳои офтобӣ ба таври худкор ба кор медарояд. системаи ҳавотозакунӣ низ дар боми иншоот гузошта шудааст ва он имкон дорад ки ҳавои дохили муассисаро доимӣ тоза нигоҳ дорад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки бинои беморхонаи бемориҳои кӯдаконаи сил аз 2 ошёна иборат буда дорои 50 кати хоб мебошад. дар ин ҷо барои ташхису табобат имконияти васеъ фароҳам гардида бобати баландбардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ҳамаи шароит муҳайё шудааст. дар беморхона шӯъбаҳои бемориҳои сили микробхориҷкунанда, бемориҳои сили такроран сироят ёфта, шӯъбаи шакли мутобиқгаштаи сили кӯдакона, ҷарроҳии сили кӯдакона ва дигар бахшҳои зарурӣ мавҷуданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни шиносоӣ бо шароити беморхона таъкид намуданд ки соҳаи тандурустӣ ва ҳифзи саломатии кӯдакон ҳамеша дар маркази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар қарор дорад. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сил, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина як шӯъбаи бемориҳои кӯдаконаи зидди сил ба истифода дода шуд ки дар он тамоми таҷҳизотҳои муосири тиббӣ
ки аз олмон оварда шудааст муҳайё гардидааст. мо ба пешвои миллат асосгузори сулҳу ваҳдат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон миннатдории самимонаи худро баён менамоем ки чунин шароитҳоро таъмин менамоянд. Ин метавонад дар баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ кӯмак намояд. ёдовар мешавем ки дар асоси барномаи давлатии мубориза бар зидди бемориҳои сел дар ҷумҳурии тоҷикистон ва бо дастгирии бевоситаи президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон соли 2006 бо маблағгузории лоиҳавии ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки олмонии рушд аз навсозии беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии бемориҳои сел оғоз ёфта соли 2011 ифтитоҳ карда шуда буд. дар асоси қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 12 январи соли 2013 беморхонаи ҷумҳуриявии клиникии сел ба муассисаи давлатии маркази миллии бемориҳои сел, шуш ва ҷарроҳии қафаси сина барои 400 кат табдил дода шуд. дар беморхонаи мазкур ҳоло 14 шуъба мавҷуд аст ки дорои 420 кат мебошад. таъкид гардид ки ифтитоҳи ин муассисаи тиббии муосир боз як нишони равшани ғамхории пайвастаи ҳукумати тоҷикистон нисбат ба насли ояндасози кишвар мебошад. бо истифодаи имкониятҳои беморхонаи кӯдаконаи зидди сел, ташхису муолиҷаи бемориҳои хавфнок дар синни кӯдакӣ ба марҳилаи сифатан нав бароварда шуда, сатҳи хизматрасонии тиббӣ дар кишвар боз ҳам беҳтар хоҳад гардид. 26 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ваҳдат муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 152-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. 26 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ваҳдат муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 152-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти мазкур дар дораи таваҷҷуҳу ғамхориҳои сарвари давлат ба соҳаи маориф ва таълиму тарбияи насли наврас аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо ширкати кӯҳии саноатии тоҷикистону чин бунёд гардидааст. хешро дар шоми миллат шам кард, аҳли меҳанро ба давраш ҷамъ кард, дар раҳи созандагӣ бунёди сулҳ ҷонфидоӣ карда кард эҷоди сулҳ. тоҷикистонро дилоро кард ӯ, як биҳишти рӯи дунё кард ӯ. аҳли меҳанро ба мақсадаш расон, халқ ӯро
پیشوای خویش خواند. افتتاح انشاءات نوی ساحه معارف در دوره تدبیرهای سازندگی به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی و سال نوی تحصیل برای خوانندگان و ساکنان شهر وحدت همچون تحفه ارزشمند ارزیابی گردید. به پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان اطلاع دادند که بینای مؤسسه تعلیمی از 3 آشیانه عبارت بوده برای 2400 خواننده در 2 بست پیش بینی گردیده است. انشاءات با نظرداشت طلبات ساحه، عنصرهای معماری ملی و جوابگو به ظرفیت‌های معاصر با صفت بلند ساخته شده، صنفخانه و دیگر کابینت‌های فنی با تجهیزات و عیانیت درسی مجهز گردانیده شده است. ما شاهد افتتاح مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 152 در شهر وحدت گردیدیم که با دستگیری و غمخواری‌های خاصه اساسگذار صلح وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان ساخته و استفاده داده شد. بنیاد چنین مؤسسه‌های زمانوی امکانات فراهم می‌آورد که تا نسل نورس در فضای آرام و آسوده با استفاده شرایط خوب تعلیمی و تکنولوژی معاصر دانش اندوخته در آینده همچون متخصصانی ورزیده به جامعه خدمت نمایند. بار دیگر منتداری خود را با پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانم که با تطبیق سیاست خردمندانه بر رشد ساحه معارف توجه زیاد دارند. ساختمان بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 152 سال 2020 آغاز گردیده در اساس لایحه مطابق با طلبات معاصر در مساحت 4447 متر مربع بنیاد شده است. اثنای شناسایی با شرایط و امکانات این مؤسسه نو زمانوی پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به صفت کارهای ساختمانی بهای بلند داده سهمگذاری در صاحب علم شدن نسل نورس را عملی شایسته عنوان نمودند. من زمیره عظیم‌مراد و خواننده صنف دهم مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 152 شهر وحدت می‌باشم. اشتراکچی چند کارت‌های آزمون و المپیادهای سطح جمهوری از جمله آزمون جمهوری فروغ صبحی دانایی کتاب است. المپیادهای فنی از فنی فیزیک و متماتیک. ما نسل نورس امروز شد از آن هستیم که با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان یکی از مکتب‌های نوی زمانوی با همه شرایط‌ها فراهم ساخته به استفاده قرار داده شد و منتداری خویش را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌رسانم. بینای مؤسسه دارای 53 صنفخانه مجهز با مهمترین لوازمات خوانش از جمله 7 کابینت فنی میباشد. کابینت‌های فنی خیمیا، بیولوژیا، فیزیکا، گئوگرافیا، تعلیم مهنت، آمادگی ابتدایی حربی، اینچنین صنفخانه‌های تکنولوژی اطلاعاتی و لنگافانی مطابق به طلبات ساخته شده به تشکل ذهن و تفکر خوانندگان زمینه مساعد می‌گذارد. وابسته به طلبات معاصر مؤسسه دارای زیاده از 42 کامپیوتر پیوست به شبکه بین‌المللی اینترنت میباشد. آزمایشگاه‌های فنی و کتابخانه با تعداد 10000 نسخه ادبیات از جمله 1500 کتاب درسی برای رشد جهانبینی خوانندگان پیش بینی گردیده است. مؤسسه تعلیمی همچنین دارای تالار مجلس با 426 کرسی و آشخانه دارای 120 جای نشست و حوض نگاهداری آب میباشد. در شهر وحدت 158 مؤسسه تحصیلاتی عمومی فعالیت می‌کنند که 12 مؤسسه با تحصیلات عمومی اساسی و 6 مؤسسه تحصیلات ابتدایی باشد. مؤسسه تعلیمی که امروز با اشتراک اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان افتتاح گردید از 53 صنفخانه عبارت بوده. مؤسسه تعلیمی دارای تالار کلان ورزشی، دارای مجلسگاه برای 426 نفر، آشخانه برای 120 نفر، میدان فوتبال، میدانچه‌های خردی فوتبال، بسکتبال، والیبال عبارت میباشد. اینچنین کابینت‌های فنی این کابینت‌ها پورا تجهیزانده شدند و با تمام تجهیزات ضروری تامین کرده شدند. از فرصت مناسب استفاده برده منتداری خود را به اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان میرسانم که برای فرزندان برای خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی شهر وحدت چنین شرایط خوب را مهیا کردند. در انشاءات نو زمانوی تالار برهوا و مجهز ورزشی با 116 جای نشست، میدانچه‌های ورزشی برای بازی فوتبال، والیبال و بسکتبال ساخته شده به ترغیب و تشکل طرز حیات سالم و آب و تاب جسمانی خوانندگان مساعدت خواهد کرد. علاوه بر این، در انشاءات نو زمانوی برای انکشاف ذهنی کودکان، از خود کردن دانش‌های زمانوی و مشغول شدن به بازی‌های گوناگون شوق‌آور نیز شرایط خوب فراهم آورده شده است. در مؤسسه تعلیمی 140 آموزگار به کار جلب گردیدند.
муассисаи таълимӣ дар фасли зимистон тариқи буғхонаи алоҳидаи марказонидашуда бо гармӣ таъмин карда мешавад. зимни шиносоӣ бо шароити таълиму тарбия роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳи масъулини соҳаро ба истифодаи самарабахш аз имкониятҳои мавҷуда, омӯзиши илмҳои дақиқ, риёзӣ, технологияи иттилоотӣ, омӯзиши забонҳои хориҷӣ, расидан ба қадри дастовардҳои истиқлоли давлатӣ ва сулҳу субот ҷалб намуданд. сухан аз сулҳ ҳар қадар хонанд, боз ҳам сулҳро намедонад. ин ҳама ҷангҷӯён бояд ки алифбои сулҳи ту хонанд. раҳбари сулҳҷӯи одили мо ҳаст меҳрат ба хонаи дили мо. мардумат нест ташна лек ба даҳр, мехӯри ғам барои ташналабон. чун сиёсатмадори бемонанд, хондаанд халқи ҷаҳон. наори ба табиб рӯи ниёз, бод умрат мисоли об дароз. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид доштанд ки бунёди муассисаҳои нави таълимиву ворид намудани технологияи муосир барои омӯзиш ва дигар тадбирҳои андешидаи ҳукумати кишвар ба таъмини имрӯзу фардои босаодати насли наврас равона карда шудааст. аз ин лиҳоз таълимгирандагонро зарур аст ки бештар ба омӯзиши илму дониш машғул шаванд ва ворисони гузаштаи пурифтихори хеш бошанд. инчунин бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бинои шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат мавриди истифода қарор гирифт. 26 сентябр бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, бинои шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат мавриди истифода қарор гирифт. Уважаемый основатель мира и национального единства, лидер нации, президент Республики Таджикистан, спасибо скажем всей страной, цветущий край цветов не стесть, лидер нации. We the teenagers from the period of independence are thankful that we have such a caring leader. We are happy that they have provided us with a modern school, which built our president. Pur nur shah charoghi, ey rahnamoi millat. رهجوی بخت خلقی ای رهکشای ملت داستان صلح و وحدت با خون دل نوشتی از خشت جسم و جانت کردی بینای ملت. سلام باش. بابای قهرمانی ما خود آمدی بر شهر ما نور و صفا همراه خود آورده ای از بحر ما کودکانی بچه هم نسل خوشبختی دیار با نام و با کار شما داریم دائم افتخار خوشبختی و شادی ما از کار و از جهر شماست همچون نشان افتخار نام شما بابای ما بابا جان ما شما را دوست می‌داره. من شما را دوست دارم. احسن. چی نام داری؟ یاسمان. یاسمان؟ اوه چقدر نام زیبا. иншооти нав аз 4 ошёна ва таххона иборат буда, дар он барои фаъолияти кормандон мутобиқ ба талабот шароит фароҳам оварда шудааст. бинои шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Ваҳдат аз ҳуҷраҳои корӣ, китобхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ барои 40 нафар, ошхона ва ҳуҷраи бойгонӣ иборат мебошад. дар ҳамин рӯз ба кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат калиди манзилҳои нави истиқоматӣ супорида шуд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ёдоварӣ аз ҳолати зудтағйирёбандаи ҷаҳони муосир, кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллӣ дар шаҳри Ваҳдатро барои хизмати садоқатмандона ба нафъи давлату мардуми Тоҷикистон ва иҷрои сарбаландонаи масъулият вазифадор намуданд. зеро имрӯз ҳамчун гавҳараки чашм ҳифз намудани амнияти миллӣ ва таъмини оромию осудагӣ аз ҳадафҳои аслии ҳукумати кишвар маҳсуб меёбад. бо мавриди истифода қарор гирифтани бинои нави хизматӣ, кормандони шуъбаи Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Ваҳдат аз шароити мусоид барои фаъолият ва истиқомат баҳравар шуданд. ҳамзамон дар шафати бино иншооти ёрирасон сохта шуда, ҳудуди он чароғон ва сабзкорӣ шудааст. 26 сентябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳри Ваҳдат корхонаи 3 соли хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талантро ба истифода доданд.
президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ваҳдат корхонаи истеҳсоли хишти ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талантро ба истифода доданд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талант аз ҷониби соҳибкор муҳаммадӣ қодирзода дар якҷоягӣ бо бародаронаш сохта шудааст. иқтидори истеҳсолии корхона дар як шабонарӯз 250 000 дона хишти пухтаро ташкил намуда дар он 60 кас бо кор таъмин мешаванд. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талант ягона корхонаи истеҳсоли хишт дар кишвар маҳсуб меёбад, ки бо болопӯши даврзананда таъмин аст ва ин имкон медиҳад, ки фаъолияти иншооти саноатӣ новобаста аз барфу борон дар 4 фасли сол ба роҳ монда шавад. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ифтитоҳи корхонаи навро дар доираи татбиқи ҳадафи чороми стратегии ҳукумати кишвар барои афзоиши истеҳсоли масолиҳи сохтмонӣ, фарогирии сокинони маҳаллӣ бо кори доимӣ ва рушди саноат аз ҳисоби имкониятҳои табиӣ муҳим арзёбӣ карданд. ин технологияро аз ҷумҳурии чин овардаем. ин технология аввалин технология дар ҷумҳурии тоҷикистон ба ҳисоб меравад. амалишавии ҳадафҳои ҳукумати кишвар ва татбиқи имтиёзҳо барои намояндагони бахши хусусӣ ҷиҳати ворид кардани таҷҳизоти муосире, ки дар як вақт чанд амалро иҷро мекунад, сабаб шудааст. аз ҷумла роботҳо ба фаъолияти мунтазам ва баланд шудани иқтидори истеҳсолии ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди талант мусоидат мекунад. дар лоиҳаи мазкур мо зиёда аз 30 миллион сомонӣ сармоягузорӣ кардем бо шарикони рушди чинӣ ва дар давоми сохтмон технологияи нави муосирро ба ҷавонон мутахассисони маҳаллӣ омӯзондем. зиёда аз 50 мошин технологияву таҷҳизотҳо аз хориҷи кишвар ворид карда шуд. хати технологияи нави муосир ба истифода дода шудааст, ки на танҳо таъмини сифати аълои маҳсулоти ватанӣ ва рақобат дар бозори дохилӣ ва хориҷи кишварро метавонад ба мо фароҳам оварад, ки дар оянда барои содироти маҳсулоти ватанӣ бар ҳамсоя кишварҳо ва инчунин хати истеҳсолии мо ягона хати истеҳсолӣ дар ҷумҳурӣ мебошад дар истеҳсолоти ғишти пухта, ки 3 намуди маҳсулотро метавонад истеҳсол кунад ва дар 4 фасли сол бо пуррагӣ метавонад таъмин кунад ба соҳибкорони ватанӣ ба маҳсулоти сохтмонӣ. ҳамчун соҳибкор миннатдории худро ба муҳтарам пешвои миллат эмомалӣ раҳмон мерасонам, ки ҳамавақт ҳамаҷониба дастгирӣ барои соҳибкорони ватанӣ аҳамияти ҷиддӣ медиҳанд. истифодаи 3 намуди ашёи хом хоки сафед, гили сурх ва хокаи ангишт имкон медиҳад, ки маҳсулоти босифати ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалӣ бо тамғаи эъло истеҳсол шавад. ҳудуди умумии корхонаи хишт 3 гектарро ташкил медиҳад. масоҳати камро фаро гирифтани ҳудуди корхона, иқтидори баланди хатҳои технологӣ ва сарфаи қувваи барқ аз бартариҳои дигари технологияи ин корхонаи нави саноатӣ маҳсуб меёбад. бо афзалият ба таҷрибаи муосир бунёди иншооти саноатӣ дар доираи татбиқи ҳадафи чороми стратегӣ саноатикунонии босуръати кишвар талаботи бозорро бо маҳсулоти босифати ватанӣ қонеъ мегардонад. барои таъмини эҳтиёҷи корхона аз чуқурии 190 метр об бароварда шудааст. ҳоло дар кишвар 160 корхонаи истеҳсолкунандаи хишти пухта мавҷуд аст. ҳамчун ронанда дар ин корхона кор ва фаъолият мекунам. мо ҷавонҳо хурсандем, ки чунин корхонаҳо бисёр шудааст ва мо ҷавонҳо соҳиби ҷои кор ҳастем. пеш аз ҳама ин як иқдоми муҳими саноатӣ дар доираи сиёсати созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аст, ки ҳамеша ба рушди истеҳсолоти ватанӣ ва дастгирии соҳибкорон аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. мо ин корхонаро бо ҳадафи таъмини бозори дохилӣ бо хишти босифат ва таъсиси ҷойҳои нави корӣ бунёд кардем. хушбахтона имрӯз он мавриди истифода қарор гирифт. ҳамзамон дар ҳамин рӯз ба президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон лоиҳаи бинои асосии корхона муаррифӣ гардид, ки он аз 2 ошёна ва таххона иборат мебошад. иншооти нав дар шафати роҳи дорои аҳамияти байналмилалии душанбе кӯлобхорух сохта шуда, дорои ҳуҷраҳои корӣ, марказҳои хизматрасонӣ ва хобгоҳ аст, ки дар он 20 кас бо кор таъмин мешаванд. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба коргарону мутахассисон ва масъулини дахлдори соҳа таъкид намуданд, ки корҳои сохтмонӣ ва таҷҳизонӣ бояд бо сифати баланд анҷом дода шавад.
ҳамзамон президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ваҳдат ба фаъолияти боз як корхонаи саноатӣ ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди зинатгаҷ оғоз бахшиданд. 26 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар шаҳри ваҳдат ба фаъолияти боз як корхонаи саноатӣ ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди зинатгаҷ оғоз бахшиданд. иншоот дар доираи корҳои ободонӣ ба истиқболи шоиста 35-мин солгарди истиқболи давлатӣ аз ҷониби гурӯҳи соҳибкорони ватанӣ бо роҳбарии абдувоҳид раҳимов сохта шуда собит мекунад ки соҳибкорон дастгириҳои давлат аз бахши хусусиро хуб истифода мекунанд. мақсади мо соҳибкорон аз таъсиси корхона дар он аст ки барои сокинон ҷойҳои корӣ фароҳам оварда шавад, маҳсулоти ватанӣ зиёд гардад ва шаҳрвандони мо ба масъолаи сохтмонии хушсифати ватанӣ дастрафтӣ дошта бошанд. ин ташаббус ва дастгирии роҳбари давлат аст. мо соҳибкорон аз ин таваҷҷӯҳ ва дастгирӣ бояд самаранок истифода намуда дар рушд ва ободии ватани худ саҳм гузорем. дар корхона бо истифода аз конҳои амалкунандаи ҳудуди шаҳри ваҳдат гаҷкардон, ғӯрагаҷҳо, ранг, намудҳои шириши тахтасангҳои ба обу намнокӣ, тобовар ва дигар молҳои ивазкунандаи воридот мутобиқ ба талаботи стандартҳои дохилу хориҷ истеҳсол карда мешаванд. хеле шодам ки имрӯз пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои мо соҳибкорон имтиёзҳои зиёд додааст. мо метавонем аз ин истифода бурда фаъолияти худро пеш барем. иттилоъ дода шуд ки 75% ашёи хом аз дохили кишвар дастрас мегардад. ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди зинатгаҷ бо тавлиди 14 номгӯи маҳсулот аз ҷумлаи калонтарин корхонаҳои саноатӣ дар шаҳри ваҳдат аст. мо ҳамеша кӯшиш менамоем ки ба шаҳрвандон маҳсулоти дорои сифати баланд пешниҳод намоем. пас аз қонеъ намудани талаботи бозори дохилӣ нақша дорем ки содироти маҳсулотро низ ба роҳ монем. шаклу андозаҳои гаҷкардон гуногун буда ба гармӣ ва намнокӣ тобовар мебошанд. ин маҳсулот дар таъмиру ороиши девор ва сақфи иншооти гуногун васеъ истифода мегардад. хатҳои технологии насли нави истеҳсоли кишварҳои пешрафта буда иқтидори лоиҳавӣ дар як сол 1 миллион гаҷкартон ва 50 тонна маҳсулоти дигари сохтмониро ташкил менамояд. мутахассисон ашёи хомро қабл аз коркард бо истифода аз муосиртарин дастгоҳу таҷҳизот санҷида сипас барои истеҳсолот пешниҳод менамоянд. ин раванд эътимод ба сифат ва рақобатпазир будани маҳсулотро бештар мекунад. мо бо истифода аз ин шароит метавонем ки маҳсулотро пеш аз истеҳсол пурра санҷиш намоем. ин ба мо имкон медиҳад ки ба сифати хуби истеҳсолот ва дар бозор рақобатпазир будани он боварӣ комил дошта бошем. дар шароите ки сохтмон дар тоҷикистон бо сурат рушд мекунад, бунёди чунин корхонаҳои саноатӣ аҳамияти хеле бузург дорад. пас аз ба фаъолият оғоз намудани иншоот 40 сокини маҳаллӣ бо кор таъмин шуда, ин шумора ояндаи наздик ба 100 кас расонида мешавад. бунёди корхонаҳои саноатӣ ва ҳамаи ободиҳое ки имрӯзҳо дар ватани азизи мо мешаванд, ин натиҷаи заҳмат ва талошҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. мо ҷавонон аз пешвои худ ифтихор мекунем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иқдоми гурӯҳи соҳибкоронро дар самти бунёди иншооти нави саноатӣ ки дар татбиқи ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати кишвар нақш мегузорад муҳим арзёбӣ намуда иброз доштанд ки ин тадбир ба истифодаи васеъи захираҳои табиӣ, баландбардоштани иқтидори истеҳсолӣ, коҳиши вобастагӣ аз воридот, муҳайёсозии ҷойҳои нави корӣ, рушди иқтисод ва дар маҷмӯъ ба баландбардоштани сатҳи некуаҳволии мардум заминаҳои воқеӣ мегузорад. сеюмин иншооти саноатии корхонаи Роялбеби Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ифтитоҳ гардид. корхона дар заминаи имтиёзу сабукиҳои давлат ба соҳибкорон бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шудааст. сеюмин иншооти саноатӣ корхонаи Роялбеби Тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба таври фосилавӣ ифтитоҳ гардид. корхона дар заминаи имтиёзу сабукиҳои давлат ба соҳибкорон бо ҷалби сармояи хориҷӣ сохта шудааст. ба нумояндагӣ аз ширкати Канада Вирингет аз президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноб олӣ Эмомалӣ Раҳмон сипосгузор ҳастам ва дар бахши сармоягузорӣ
سهولت ها و آسانی های بیشتری را فراهم کردند که ما از خارج از تاجیکستان تشویق شدیم که سرمایه گذاری بکنیم. این سهولت ها هم به شهروندان تاجیکستان و هم به شرکت های خارجی مساعد شده که به همین اساس مساعد شدن همکاری های سرمایه گذاری ما سرمایه گذاری کردیم در تاجیکستان. خطهای تکنولوژی از خارج کشور وارد شده، محصولات آن با شکل و اندازه‌های گوناگون و مطابق به استانداردهای اروپایی استحصال می‌شود. در مرحله اول در اینجا 65 ساکن محلی با کار تامین شده. تصمیم است که این شماره پس از فعالیت شبانه روزی کارخانه به 150 کس رسانیده شود. بسیار آرزو می‌کردیم که در دهات ما چنین کارخانه‌ها ساخته شوند و ما جوان دختران در نزد پدر و مادر خود کار و فعالیت نماییم. امروز با قدم مبارک پیشوای ملت ما به آرزوی خود رسیدیم. اقتدار لایحه‌ای کارخانه در یک ماه استحصال 6 میلیون و 240 هزار و در یک سال 75 میلیون دانه را تشکیل می‌دهد. اشیاء خام از خارج کشور وارد شده در انبارها با رعایت طلبات سانیتری نگهداری کرده می شود. بخطری و صفت محصولات پیش از کارکرد در آزمایشگاه با استفاده از تجهیزات مؤثر سنجیده می شود. فکر ما بالای همین است که بتوانیم به شکل درست و به صفت عالی مال خوب استحصال بکنیم و به استفاده برندهای ما عرضه بکنیم. محصولات نهایی به بازار و مغازه‌ها توسط نقلیات مخصوص شرکت دسترس می‌گردد. 3 انشاءات صنعتی، جمعیت دارای مسئولیت محدود تالند، جمعیت دارای مسئولیت محدود زینتگاج و کارخانه رایال بیبی تاجیکستان که در شهر وحدت از جانب رهبر دولت محترم امامعلی رحمان افتتاح یافتند، به افزایش اقتدار استحصال وطنی مساعدت می‌نمایند. در 3 کارخانه حال 165 ساکن محلی با کار تامین شدند و امکان افزون شدن این شماره وجود دارد. 26 سентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри ваҳдат дар деҳоти раҷаб исмоилов бо нашонамои дарахтони хоҷагӣ, ниҳолпарварӣ, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва рафти кишти такрорӣ шинос шуданд. 26 сентябр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари корӣ ба шаҳри ваҳдат дар деҳоти раҷаб исмоилов бо нашъунамои дарахтони хоҷагии ниҳолпарварӣ, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва рафти кишти такрорӣ шинос шуданд. ин хоҷагии ниҳолпарварӣ дар назди кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо мақсади амалишавии барномаи давлатии кабудизоркунӣ барои то давраи соли 2040 бунёд карда шудааст. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон иттилоъ дода шуд ки масоҳати умумии замини хоҷагии ниҳолпарварӣ 5 гектар буда, дар он беш аз 25 000 бех ниҳолу дарахтони гуногуни ҳамешасабз, сояафкану ороишӣ парвариш карда мешавад. хоҷагии ниҳолпарварии мазкур бо ташаббус ва дастгирии пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бунёд шудааст. парвариши дарахтони хоҷагӣ бо риояи талаботи агротехникӣ ва мутобиқ ба иқлими ҷумҳурии тоҷикистон ба роҳ монда шудааст. обёрӣ қатрагӣ яке аз усулҳои муосир барои нашунамои дарахтон ба ҳисоб меравад ки дар сатҳи зарурӣ иҷро мегардад. ниҳолу дарахтони ҳамешасабзи дар ин ҷо парвариш ёфта барои сабзу хуррамгардонӣ, зебоии кӯчаву хиёбонҳо дар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ мусоидат мекунад. мо дар оянда кӯшиш мекунем ки шумораи ниҳолҳои дарахтони ороишро зиёд карда, инчунин тухмии онҳоро барои сабзонидан ба роҳ монем. ҳоло дар ин ҷо парвариши намудҳои нодири ниҳолу дарахтон аз ҷумла секвоя, можжавелник, бериоза, павлония, арча, магнолия, шамшод, дуб ва санобар дар маҷмӯъ 20 нав мутобиқ ба иқлим бо усулҳои муосири инноватсионӣ ба роҳ монда шудааст.
ҳамзамон роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як гӯшаи хоҷагии ниҳолпарварӣ барои беҳдошти ҳифзи муҳити зист ва тарғибу ташвиқи ниҳолшинонӣ як ниҳол дарахти нодири ороишӣ секвоя шинониданд. зимни суҳбат бо мутахассисон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати зиёд намудани навъҳои дарахтони нодири ороишӣ ва таъмини шаҳру ноҳияҳо бо ин навъи дарахтон тавсияҳои муфид доданд. баъди шиносоӣ бо нашу намои дарахтон дар ҳамин ҷо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва анвои нону хӯрокҳои миллӣ боздид намуданд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри ваҳдат 19470 гектар замини кишт мавҷуд аст ки 6460 гектари онро боғу тогзор ташкил медиҳад. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пас аз шиносоӣ бо вазъи нашу намои дарахтон, намоиши маҳсулоти кишоварзӣ ва рафти кишти такрорӣ ба заҳмату меҳнати деҳқонон баҳои баланд дода барои афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти рақобатпазир дастуру тавсияҳо доданд. кишоварзони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилу шаҳри Ваҳдат маҳсулотҳои тару тозаи худро ба намоиш гузоштанд. дар ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилу шаҳри Ваҳдат 630 хоҷагӣ деҳқонӣ фаъолият мекунад. заминҳои онҳо 903 гектар заминҳои обиро ташкил медиҳад. кишоварзони ҷамоати деҳоти Раҷаб Исмоилу дар кишти такрорӣ маҳсулотҳои донагиро зиёд карда буданд, яъне ки ҷуворӣ мака, мош ва дигар маҳсулотҳое ки лӯбиёгӣ буданд зиёд карда буданд, аллакай ҳосила ҷамъоварӣ карда истоданд. тибқи дурнамо дар майдони 30 гектар кишоварзони ҷамоати деҳоти мазкур пахта киш карда буданд, аллакай ҷамъоварӣ пахта оғоз гардидааст ва деҳқонону кишоварзони ҷамоати деҳот барои кишти асосӣ гузаронидан омодагӣ дида истодаанд. кишоварзони шаҳр сабзавоту полезӣ ва меваи тару тоза аз ҷумла картошка, пиёз, сабзӣ, карам, тарбузу харбуза, себу ангурро бо шаклу усулуби зебо ба намоиш гузоштанд. ҳамаи ин самараи заҳмати пурганҷи деҳқонон буда аз фаровонӣ ва файзу баракат дар кишвари биштосоямон дарак медиҳад. ҳамзамон президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз рафти кишти такрорӣ дар заминҳои хоҷагии деҳқонӣ Барод Абдураҳимов ва Абдурауф Раҷабов дидан намуданд. хоҷагии деҳқонӣ Барод Абдураҳимов дар майдони 1 гектар аз ҷумла дар 70 садяк ғалла ва 30 садяк кишти такрории картошка гузаронидааст. ман дар шаҳри Ваҳдат 13930 гектар заминҳои кишоварзӣ мебошад ки ин ҳама ба хоҷагии деҳқонӣ табдил дода шудааст. соли 2025 дар шаҳри Ваҳдат дар майдони 6817 гектар кишти такрорӣ гузаронида шуд ки нисбати ҳамин давраи соли гузашта 160 гектар зиёд кардем. натиҷаи кишти такрорӣ хеле хуб аст, чунки мо метавонем аз ин ҳосили зиёд ба даст бигирем ва дар як сол мо аз як замин 2 то 3 ҳосила ҷамъоварӣ мекунем мегирем. зироатҳое ки дар инҷа киш кардааст, мана нашунамои ин зироатҳо, мана боимҷон, лӯбиёгиҳо, карам, гулкарам, хеле нашунамош хуб аст ки рӯзҳои наздик мумкин ки як 15-20 пас мо ҳосили зироатҳоро ҷамъоварӣ кунем. хоҷагии деҳқонӣ Абдурауф Раҷабов дар ихтиёри худ 9 гектар замин дорад. ҳоло дар 6 гектари он кишти такрорӣ гузаронида шудааст. ҳоло хоҷагидорон пас аз ҷамъоварии ҳосили кишти асосӣ, кишти такрориро ба роҳ монда ҳар қитъа замини корамро самараноку оқилона истифода менамоянд. дар ҳама шаклҳои хоҷагидории шаҳри Ваҳдат дар 9 моҳи соли ҷорӣ дар зиёда аз 6800 гектар аз ҷумла дар 3203 гектар ғалла, 22 гектар картошка, 6 гектар полезӣ, 1143 гектар сабзавот ва дигар зироат кишти такрорӣ гузаронида шудааст. бистушашуми сентябр иҷлосияи сеюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баргузор гардид. имрӯз дар пойтахти мамлакат иҷлосияи сеюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум бо роҳбарии раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ доир гардид. дар кори иҷлосия муовинон, роҳбари дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳ, корхонаву муассисаҳои шаҳрӣ, раисони ноҳияҳои шаҳр, сардорони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, сохторҳои маҳаллии мақомоти марказии ҳокимияти иҷроия ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд.
дар оғоз вакилон котиботи иҷлосияро интихоб намуда, масъалаҳои рӯзнома ва тартиби кори онро тасдиқ намуданд. сипас масъалаи омодагӣ ба мавсими тирамову зимистони солҳои 2025-2026 дар шаҳри Душанбе мавриди баррасӣ қарор дода шуда, вобаста ба он ҳисоботи муовини якум шунида шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини якум ва муовинони раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ҷиҳати иҷрои нақшаи чорабиниҳо оид ба сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти шаҳри Душанбе барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамову зимистони солҳои 2025-2026 дастуру супоришҳои мушаххас доданд. ҳамчунин таъкид гардид ки дар баробари омода сохтани инфраструктураи пойтахт ба мавсими зимистон, инчунин корҳоро дар самти бунёди корхонаҳои нави саноатӣ ва иншоотҳои коммуналиву хизматрасонӣ тақвият бахшида, баҳри бо нишондиҳандаҳои муносиб ҷамъбаст намудани рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳр тамоми имкониятҳоро сафарбар намоянд. вакилон дар идома ҷараёни амалишавии барномаи давлатии маҷмӯии рушди тарбия ва маърифати экологии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025 ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самтро муҳокима намуда, вобаста ба ин масъала ҳисоботи муовини раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ин робита ба муовини раиси шаҳри Душанбе сарпарасти соҳа якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва сохторҳои дахлдор дастур доданд ки бо мақсади баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ бо ҷалби аҳли ҷамоатчигӣ, кормандони соҳаҳои маорифу тандурустӣ ва дигар ташкилоту муассисаҳо корҳои фаҳмондадиҳиро миёни ҳама қишри ҷомеа тақвият бахшанд. дар идома вакилон барномаи давлатии рушди таҳсилоти томактабӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 ва рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ин самтро муҳокима намуда, дар ин бора гузориши муовини раиси шаҳри Душанбе шунида шуд. вобаста ба масъалаи мазкур, раиси маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба муовини раиси шаҳри Душанбе якҷо бо раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва сохторҳои дахлдор супориш доданд ки бо мақсади дуруст ба роҳ мондани таълиму тарбияи томактабӣ, бедор намудани завқи кӯдакон ба хониш ва баландбардоштани сатҳу сифати таълиму тарбия дар ҳама муассисаҳои томактабӣ новобаста аз шакли ташкиливу ҳуқуқияшон тадбирҳои заруриро роҳандозӣ намоянд. ҳамчунин ҷиҳати сохта ба истифода додани муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ дар маҳаллаҳои сераҳолӣ ва таъмин намудани муассисаҳо бо адабиёти бадеии кӯдакона ва маводи таълимии ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир ба масъулин дастурҳо дода шуд. вакилон ҳамчунин як қатор қарорҳои қабулнамудаи раиси шаҳри Душанберо дар масъалаи кадрӣ ва дигар соҳаҳои муҳими шаҳрдорӣ баррасӣ ва тасдиқ намуданд. дар ҷанбасти кори иҷлосия, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ вакилон ва кулли ҳозиринро ба хизмати содиқона баҳри рушду нумӯи пойтахти кишвар шаҳри Душанбе даъват намуда, ба онҳо барору муваффақият ва зиндагии босаодатро орзу намуданд. бо ҳамин иҷлосияи сеюми маҷлиси вакилони халқи шаҳри Душанбе даъвати ҳафтум кори худро анҷом дод. бо мақсади дар сатҳи шоиста таҷдид намудани ҷашни 31-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи таҷдиди ҷашни 31-солагии қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ба имзо расидааст. дар асоси ин қарор нақшаи чорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе оид ба омодагӣ ва таҷдиди ҷашни қабули Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тасдиқ гардидааст. муовини якум, муовинон ва роҳбарони дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе, раисони ноҳияҳои шаҳр, роҳбарони воҳидҳои сохтории дастгоҳи раиси шаҳр ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе вазифадор шуданд ки иҷрои саривақтӣ ва бо сифати нақшаи чорабиниҳои мазкурро таъмин намоянд. бо мақсади таъмини иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 31 октябри соли 2022 дар бораи барномаи рушди нақлиёти барқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2023-2028 васеи истифода гардидани энергияи сабз дар истифодаи нақлиёти умумии шаҳри Душанбе, муайён намудани шароит барои зиёд намудани шумораи нақлиёти барқии истифодашаванда ва таъмини рушди устувори нақлиёти мусофирбарии сабукравии барқӣ, қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи манъ намудани воситаҳои нақлиёти сабукравӣ дорои
муҳаррики дарунсӯз ба фаъолияти мусофиркашонии такси ба имзо расидааст. Дар асоси ин қарор аз 1 октябри соли 2025 фаъолияти хизматрасонии нақлиёти такси бо воситаҳои нақлиёти дорои муҳаррикашон дарунсӯз дар шаҳри Душанбе манъ карда мешавад. шуъбаи нақлиёти дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе вазифадор шудааст ки дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии коммуналии Душанбе нақлиёт хадамот расон, шуъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе ва раёсати хадамоти давлатии назорат ва танзим дар соҳаи нақлиёт дар шаҳри Душанбе иҷрои талаботи банди 1 қарори мазкурро таъмин намоянд. дар бинои нави парлумон ҳамоиши вакилзанон таҳти унвони занон ва сиёсати миллӣ таҷриба, дастовардҳо ва дурнамо дор гардид. гузориши ҳамкоронамон мавзӯъро идома медиҳад. кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо фраксияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамоиши вакилзанонро бо номи занон ва сиёсати миллӣ таҷриба, дастовардҳо ва дурнаморо бо иштироки занони фаъоли ҷомеа баргузор намуд. дар чорабинии муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, намояндагони кумитаи иҷроии марказии ҳизби халқи демократии тоҷикистон, вакилони маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, вакилони маҷлиси вакилони халқи вилоятҳо, шаҳру ноҳияҳо, кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни баромади иштирокчиён гуфта шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба нерӯи занони оқилаи тоҷик ҳамеша такя менамояд, зеро онҳо дар баробари ба ҷо овардани рисолати аслии худ бо заҳмату талошҳои пайгирона дар рушди иқтисодиву иҷтимоӣ ва фарҳангии кишвар саҳми босазо доранд. имрӯз занони тоҷик аз минбарҳои баланди конфронсу симпозиумҳои байналмилалӣ суханронӣ намуда аз комёбиҳои ба дастовардаи давлату ҳукумат дар роҳи пешрафти ҷомеа, тараққиёти иқтисодӣ, рушди илми фарҳангӣ ва мавқеи баланди иштироки бевоситаи занон дар ин самтҳо ба занони кишварҳои дигар қисса мекунанд. ҳамчунин зикр гардид ки баъд аз ба даст овардани истиқлол дар ҳаёти иқтисодиву сиёсӣ ва иҷтимоии ҷумҳурӣ як қатор дигаргуниҳое ба амал омаданд ки ҳар яки онҳо чун саҳифаи муборизаву қаҳрамонӣ, хиради баланди инсонӣ ва фарҳанги баланди ҳар фарди тоҷикистонӣ дар китоби таърихи нави тоҷикон сабт хоҳад шуд. дар идома иброз гардид ки дар замони истиқлол яке аз чунин қишрҳои ҷомеа ки барои ҳамаҷониба ба ҳамаи соҳаҳои ҳаёти иҷтимоию фарҳангӣ, иқтисодию сиёсӣ ҷалб намудани онҳо назаррас аст, занон мебошанд. ҳизби халқи демократии тоҷикистон ҳамчун ҳизби сиёсие ки дар даврони ба даст омадани истиқлол ташкил ва барои таҳкими он хизматҳои шоён кардааст, аз замони таъсисёбиаш дар таърихи 10 декабри соли 1994 ҳамчун ҳизби пешоҳанги ҷомеа ва таҳти шиори барои пешрафт ва зиндагии шоистаи мардум ба занону духтарон таваҷҷӯҳи зиёд намудааст. имрӯз бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нақши занон дар ҳама соҳаҳои хоҷагии халқ, иттиҳодияҳои ҷамъиятию ҳизбҳои сиёсӣ ва корҳои ҷамъиятӣ ба маротиб боло рафтааст. дар идомаи чорабинӣ ба як қатор аъзои ҳизби халқи демократии тоҷикистон барои фаъолияти назаррас дар пешбурди корҳои ҳизбӣ, таблиғу ташвиқи ғояҳои сиёсӣ ва тандурустӣ, медалҳои ҷашнии 30-солагии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар вазъияти тантанавӣ супорида шуданд. баҳри боз ҳам шукуфонтар намудани симои пойтахт, раёсатҳои истифодабарии роҳҳои ноҳияҳои шаҳри Душанбе имрӯзҳо корҳои ободониро тақвият дода истодаанд ки номил барои боз ҳам зебо намудани пойтахт мусоидат менамояд. ҳамин аст ки аз ҷониби кормандони муассисаи истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино корҳои созандагӣ вусъат меёбанд.
ободу зебо намудани муҳити атроф яке аз вазифаҳои пурмасъулият ба ҳисоб рафта барои иҷрои он дар баробари кормандони соҳаи коммуналӣ ҳар як сокини пойтахт ӯҳдадор аст ки самгузор бошад. дар доираи нақшачорабиниҳои ободонии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе корҳои сабзу хӯрамгардонӣ ва шиноиндани ниҳолону гулу бутаҳои ороишӣ идома дорад. вақти наворгирии мо гулпарварони раисояти истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино ба шиноиндани гулҳои мавсимӣ машғул буданд. гулҳоро масъулин бо як завқи баланд ва бо риояи қоидаҳои дурусти аграрӣ шиноинда кӯшиш мекунанд то ноҳияро ба гулҳои мавсимӣ пурра таъмин намоянд. мақсади асосии масъулин низ дар ҳамин аст ки гулгаштҳои хиёбон ва канори роҳҳои мошингард пур аз гулу бутаҳои ороишӣ ба чашм расад. муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино дар асоси нақшаи солона ва дар асоси оинномаи худ фаъолият намуда дар давоми соли ҷорӣ як қатор корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ, гирифтани саривақтӣ партовҳо, тозаи озода нигоҳ доштани ҳудуди ноҳия ва ҳамзамон гулу майсазоркунӣ дар ҳудуди ноҳияро ба роҳ мондааст. аз ҷумла аз тарафи бригадаи махсуси кабудизоркунони муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино дар давоми соли ҷорӣ тибқи нақшаи солона зиёда аз 1 млн 448 000 бех гулҳои мавсимӣ шинонида шуда, дар ин раванд зиёда аз 440 000 бех гулҳои мавсимӣ ва ҳамзамон бояд қайд намуд ки зиёда аз 50 000 адад гулҳои хризантема шинонида шудааст ки айни замон нашунамои онҳо хеле хуб ба назар мерасад. дар баробари ин аз тарафи муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино зиёда аз 21 000 бех дарахтони ороишӣ сояафкан ва инчунин бутадарахтон шинонида шудааст ки нашунамои онҳо низ хеле хуб ба назар мерасад. масъулин мегӯянд ки навъҳои гуногуни гулу бутаҳои ороишӣ ва шиноиндани гулҳо дар шаклу композитсияҳои махсус идома дорад ки баҳри зебогии шаҳр мебошад. онҳо машғули кор мебошанд. саъю талошҳои гулпарварон барои ободиву шукуфоии гӯшаву канори ноҳия мебошад ки гирду атрофро бо гулҳои рангоранги мавсимии зебу оро диҳанд. ин ҳама ободиву шукуфоии пойтахти азизамон шаҳри душанбе аз самараи соҳибистиқлолии кишварамон сарчашма мегирад. ҳарчи бештар мо сокинон дар ободиву озодагӣ ва гулзоркунӣ, гулгашту хиёбон ва назди манзилҳои хеш масъулият нишон диҳем, ҳамон қадар пойтахти азизамон зебутар мегардад. бо тариқи техникаву механизмҳо аз тарафи муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино баҳри дар сатҳи зарурӣ бо об таъмин намудани гулу дарахтон ва инчунин майсазор техникаҳои обпош равона карда мешавад ва инчунин назорати ҷиддӣ дар ин самт бурда мешавад ва мавриди зикрам аст ки имсол дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашнҳои давлатӣ аз ҷумла 34-мин солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо як шукӯҳу шаомат қайд карда гузашта шуд. муассисаи давлатии истифодабарии роҳҳои ноҳияи Сино каме ҳам бошад дар ин арса сами назарраси худро гузаронд, чунки ҳудуди ноҳия аз ҷиҳати гулу майсазоркунӣ ва инчунин нашъунамои гулу дарахтон ва ҳамзамон тозагӣ дар ҳудуди ноҳия хеле хуб ба роҳ монда шуд ва бо кӯмаку дастгириҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар ноҳияи Сино айни замон мо ягон мушкилӣ надорем ва кӯшиш намуда истодаем ки боз ҳам он супоришҳое ки нисбат ба фаъолияти корӣ, нисбат ба самти кор мешавад, саривақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонида тавониста бошем. дар доираи корҳои ободониву созандагӣ ва сабзкориву хӯрамгардонӣ имрӯзҳо дар ҳама шаҳраку маҳаллаҳои пойтахт корҳои ободонӣ бо маром ҷараён дорад. дар оянда нашунамои хуби гулҳои ороишӣ ки имрӯз аз ҷониби масъулин шинонида шуд ба симои пойтахти мамлакат зебогии хусро зам месозад ва дар баробари сокинон, меҳмонону сайёҳони хориҷӣ низ метавонанд аз зебоиҳои шаҳри Душанбе дида намоянд. намоишномаи тахмина ки бар пояи достони ишқи тахмина ва суҳроб аз шоҳасари безаволи шоҳномаи ҳаким абулқосим фирдавсӣ омода шудааст, яке аз рӯйдодҳои фаромӯшнашаванда дар саҳнаи театри муосири тоҷик буд. ин асар ки дар театри таҷрибавии тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммадҷон Қосимов рӯи саҳна омад, бо коргардонии ҷасурона ва равиши навоварона тавонист дилу дидаи тамошобинро тасхир кунад. гузориш аз ҷараёни ин намоишнома омода шудааст. намоиш бо сабки шеърию рамзӣ, рақсҳои бадеӣ ва намоишҳои таҳрикдиҳандаи саҳнавӣ омода шуда, забони театрӣ ва ҷанбаи визуалии он чунон тавоно ва таъсиргузор буд, ки бинанда на танҳо шоҳиди як қисса, балки мушоҳиди як фоҷиаи инсонӣ мегардад: ишқ, ҷанг, ноогоҳии тақдир ва шикасти муҳаббат дар гирдоби тақдир. дар маркази намоиш чеҳраи зане қарор дорад, ки дар байни муҳаббат ва вопасгӯиҳои замона қарор дорад ва ин зан Соро Собир аст, ки образи Таҳминаро нақшофарин намуд. Таҳмина дар ин намоиш танҳо як шахс
шахсият нест. ӯ рамзи модар, рамзи ошиқ, рамзи зани тоҷик ва рамзи инсоният аст. ӯ мехоҳад муҳаббатро ҳифз кунад, вале замона ва тақдир ӯро ба сӯи талхии азим мебаранд. ӯ модари соҳроб мешавад, вале наметавонад ӯро аз марг наҷот диҳад. марге ки бо дасти падари ношиноси ӯ Рустам сурат мегирад. намоишномаро ман дар соли 2023 навиштам ва аз рӯи достони Рустам ва Суҳроби шоҳнома аст. як ҳамон достон аст ки ҳамамон мешиносем, аммо ровии ин қисса таҳмина аст, модари Суҳроб ки фарзанди худашро аз даст медиҳад дар набард бо падар писарро мекушад. иҷрои нақшҳо махсусан нақши таҳмина бо ҳисси баланд ва дарку дардманди амиқ ифо шуда тамошобинро водор месозад ки бо қаҳрамон ҳам дард шавад, ашк резад ва андеша кунад. садо, рӯшноӣ ва ороиши саҳна ҳама дар як ҳамоҳангии шевои театрӣ қарор дошт. ин асари безаволи фирдавсӣ ки ҳаст ва таҳминам, яъне ман таҳминам дар бораи таҳмина аслан дар ин шоҳнома сухан кам аст. дар бораи оне ки чӣ гуна, яъне ҳамун рӯзое ки Суҳроб дар бад нашуд, ҳамун рӯзҳое ки бо Рустам онҳо шинос шуданд ва дар ин намоиш ҳамаи ин куллан кушода мешавад. дар бораи дарди таҳмина, ин дарди як таҳмина нест, ин дарди тамоми модарони дунё ҳаст ки чӣ қадар фарзанди ягонаю нахустини худро аз даст медиҳад. боз ҳамон ҷанге ки касофатиҳои зиёде ба ҳар яки мо меорад. таҳминам барои чӣ мегӯяд? Ман таҳминам, яъне таҳминам модарам, ватанам, заминам, хокам, ҳамаи он дар ана ҳамон як таҳмина ҳаст ва он дарди як таҳмина нест. боз такрор мекунам, дарди тамоми модарони дунё. он саҳнаҳое ки ҳаст, бовар кунед, вақте ки тамошо мекунӣ беоби дида тамошо карда намешавад ва бо он дарде ки духтаро дар саҳна мебозанд, бо ҳамуно ҳамдард мешавӣ, ҳамбоз мешавӣ ва муваффақият ёрашон бод. дигар ҷои таъкид аст ки намоишномаи таҳмина дар театри таҷрибавии тамошобини ҷавон ба номи Муҳаммадҷон Қосимов як намунаи нодири эҳёи фарҳанги миллист дар заминаи санъати муосир. он на танҳо ҳунари актёриро намоиш медиҳад, балки ба бинанда паёми амиқи ахлоқӣ, фалсафӣ ва инсонӣ мерасонад. инҷо расидем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. хайр, саломату сарбаланд бимонед.